ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, панҷум рияд. Барои шумо имена барои шумо ки падзакаси шумо халатҳои туркиро намоиш метиҳем ки беҳад шумо бисёр суроғ кардин, навиштин, комментария кардин. Касе ки бо комментария кардагиай зиқ нашава, ай ҳаматон ба навбат мувофиқи хоҳиши шумо мо навбор гирифтаистем, ай як лав мемонем. ё халатҳои туркиян, размерашон DXL, нархшон 350 сомон. Туркии тоза, гарантияш 1 сол. марҳамат, касе ки харидорай, мо телефонҳоро номрумро мемонем. Шумо метавонед ки занг бизанед, мо барои шуморо дастафка ба тамоми ҷора мекунем. Россия, Германия, Франсия то Америкара метавонем ки дастафка кунем. ҳамаи чизе ки шумо мебинед, инаи кабутош размери 3XL ҳам доранд. ай DXL то 3XL шумо метавонед ки амиҷо омада харидорӣ кунед. марҳамат, ина балшимерка ҳам дора. Балшимеркаи Туркиё пешакӣ мегумтон ки ами 3XL ай. 3XL пуш касе ки ҳаст метавонад занг бизанад, мо шуморо дастафка мекунем. халатҳои зур нархшон 350 сомон. капшондоршам 350 сомон, бекапшонам 350 сомон. мо барои шумо имена вибр кардем ки дига мисол 600 сума дора ва 700 сума дора. мо ҳамун качества ёфта шумода пешниҳод мекунем ки шумо арзонтар харидорӣ кунед, соҳиби ҳамхели халатҳои тозаи турецкӣ шавед. ҳайҷада ина марҳамат, ина боло шуда бо ҳастай, бо ё качествашон ҳамун хелай, не ки бо 3XL доранд иҷада. 3XL доранд, не ки бо иҷада дроз доранд, о камтара калтатаранд. анаи дарозтарошон не ки 400 сомон ай. ин нархи донашай. оптоӣ мумкин арзонтар мекунанд. нархи аптоиш арзонтар мешавад касе ки савдо мекунад. инами дим рияд ҳамаш халатҳои 400 сомаи туркии тоза, дарозош то 3XL а. дарозпӯшо аваёш бо калтатаранд. марҳамат, бибинед 400 сомон халати туркии тоза, ҳафтум дарвоза меен, панҷум рияд. инами халатҳои туркии тозара шумо метавонед ки харидорӣ кунед, истифода баред. инаҷада инаи диюм рияди ки инами шумо мебинед, ё капшондороша ба ман нишон надодум. ҳам як капшон қатӣ фарқият метавад. ҳатто расветкошон ҳамаш ягай, ҳамаи расветкора доранд. иҷа навинка бисёр омадак. ами ҳафта бори навинкаи туркӣ, халатҳои туркии занона беҳад зиёд даромадагия. иҷада 15 ассортименташ навинкаай. ина ёш фақат почадоранд ки 450 сомон нархгузорӣ шудагиянд. 450 сомон аз ҳисоби бурукшон. ё бурук доранд. ами бурукдорш дутта расветкаи. ина марҳамат, бибинед 450 сомон нархшонай. материалшон вливет будааст. бурукошонам вливет. хайли халатҳои туркии тоза. касе ки харидорӣ мекунад бо метавонад ки ай пеш бия харидорӣ кунад. хати савдогар маслиҳат кунад, мумкин бо ягон сум арзон карда шумода метиҳанд. вақте ки халатҳоро мехапӣ, мулоимтаранд, мефаҳмӣ ки качестваш дигатарай. мисол ай халатҳое ки мисол дар дигар ҷо истеҳсол мешаванд, ё кимчи хел материалшон мулоимай, кимчи хел астае ки мефаҳмӣ. хай качествашон ё вайрон намешаванд. одамои пӯшидистанд то як сола мегӯянд ягон майда дига шидагӣ нест. вақте мешӯӣ бо ҳамун хел халат ранги наворӣ, намудша гум намекунад. касоне ки дар канал обуна нестанд, марҳамат, обуна шавед. касоне ки обуна шудагиянд, комментарияда бинависед. касе комментарияда чизе нависдагия, мо ба навбат ба навбор гирифтаистем. барои ҳамин камтарак шумо тоқат кунед, чиба ки бисёриашон намемонанд. ина марҳамат, ё ҳамаш 350 сомон навинкаҳо. размерашон DXL, 3XL то 3XL пуша метавонад ки ҳамиҷа бия харидорӣ кунад. ин навинкаҳои бозор. ин марҳамат, ҳамаи шумо
метавонед ки биен ҳафтум дарвозаи корбон, панҷум рияд ҳаминҷа харидорӣ кунед, ё ки дастафка дорем тамоми ҷо, ё метавонед ки дастафка кунед кадоме ки наметавонад омада бозор. намеё ҳама чизе ки шумо дидестен ё 350 сомон нарх доранд. дар ин бозор мебини ҳамиёра яхе ҷода бо қиматтаранд, яхе ҷода мебини арзонанд, ҳайрон мешавед. Бо яхе ҷода мебини бо тамоман арзонанд, не ки як дона дора. ҳами ахирш монда мега арзон метавон. ҷойша дидагием ки бепул додагиянд, як камбағала ҳами хел доо гирифтагиянд. ҳасти хеле чизо мешавад.